در студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар маросими видо ва изҳори таъзия бинобар дар гузашти фоҷиавии президенти ҷумҳурии Исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ба шаҳри Теҳрон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. имрӯз таҳти раёсати раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода иҷлосияи панҷуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баргузор гардид. Дар иҷлосия созишномаи қарзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва хазинаи ОПЕК оид ба рушди байналмилалӣ вобаста ба лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ марҳилаи 1, созишномаи қарзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии рушд вобаста ба лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ марҳилаи 1, созишномаи чаҳорчӯбавӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии рушд вобаста ба лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ марҳилаи 1, созишномаи агентии байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии рушд вобаста ба лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ марҳилаи 1, ҳамчунин лоиҳаи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нишондиҳанда барои ҳисобҳо оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи карантин ва муҳофизати растаниҳо ва лоиҳаи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони мардуми масъулини соҳа муаррифӣ намуданд. мавзӯи дигар. тавре пешгӯӣ шуда буд аз 17 то 19 майи соли равон дар мамлакат боришоти шадиди борон ба қайд гирифта шуд. новобаста ба огоҳии қаблӣ ва чораандешиҳои саривақтӣ боришоти шадид ва дар пайи он баланд шудани сатҳи оби дарёҳову омадани сел ба чанд минтақаи аҳолинишини мамлакат хисороти молӣ расонд. аз ҷумла дар ин рӯзҳо сатҳи оби дарёи Ёхсу низ баланд шуд ва об аз маҷрои худ баромада ба чанд маҳаллаи аҳолинишини ноҳияи Восе зарар расонид. масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин рӯзҳо дар маҳалли офат қарор доштанд ва ба зарардидагон кӯмакҳои зарурӣ расониданд. иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. нимаи дуюми рӯзи 18 майи соли равон бар асари боришоти зиёд боронҳои пайдарпай сатҳи оби дарёи Ёхсу баланд гардида соҳили дарёро рахт накард, ки дар натиҷа ба манзилҳои истиқоматии сокинони деҳаи Кӯчабоғи ҷамоати деҳоти Худоё Раҷабови ноҳияи Восе хисороти зиёд ворид кард. зимни рух додани ҳодисаи нохуши табиӣ сокинон тавонистанд манзилҳои истиқоматии худро тарк намоянд ва хушбахтона ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. гуфта мешавад, ки офати табиӣ дар ин мавзеъ рух дода аз боришоти боронҳои дар талу теппаҳои ноҳияҳои Муминободу Ховалинг, ки ба дарёи Ёхсу мегузаранд, ба амал омад. бояд ёдовар шуд, ки як моҳ қабл аз рух додани ин ҳодисаи табиӣ аз ҷониби кормандону мутахассисони шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия, инчунин дигар кормандону масъулони ноҳия бо истифода аз техникаҳои пуриқтидор дар ин мавзеъ корҳои пешгирикунанда ба таври шабонарӯзӣ баром монда шуда буд.
мавриди зикр аст ки ҳамасола дар мавсими боронгариҳо сатҳи оби дарёи ёхсу баланд гардида соҳилҳоро рахна менамояд, ки дар натиҷа хисороти зиёд мерасонад. аз ҷониби мутахассисони шуъбаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ муайян гардидааст, ки айни замон дар ноҳия 27 мавзеъи осебпазир мавҷуданд, ки пайваста таъмиру барқарорсозӣ ва пешгирикунии онҳо аз чунин паёмадҳои манфӣ анҷом дода мешавад. ҷиҳати бартарафсозии ин ҳодисаи табиӣ дар диҳаи кӯчабоғи ноҳияи восеъ ситоди махсус ташкил ва комиссия таъсис дода шудааст. аз ҷониби аъзоёни комиссияи таъсисёфта манзилҳои истиқоматӣ ва иншооти ёрирасони харобгардидаи сокинон муайян карда шуд. ба иттилои ситоди мазкур офати табиӣ, ки санаи 18 май дар диҳаи кӯчабоғи ноҳияи восеъ ба амал омад, ба 4 манзили истиқоматӣ ва 19 иншооти ёрирасон осеб расонидааст. аз инҳо 3 манзили истиқоматӣ қисман, 1 манзили истиқоматӣ ва 19 иншооти ёрирасон пурра хароб гардиданд, ки маҷмуан 61 иншоотро дар бар мегирад. дар ин баробар роҳҳои мошингузар, боғу заминҳои кишти сокинони ин мавзеъ осебдида таги обу гил монданд, ки ба сокинон зарари иқтисодӣ расонид. баҳри назорати доимӣ ва ба танзим даровардани маҷрои дарёҳо бо мақсади пешгирӣ намудани хавфи селу обхезиҳо ва барқарор намудани соҳаҳои харобгардида аз ҷониби масъулини идораҳои дахлдор корҳои соҳили мустаҳкамкунӣ ва тоза намудани соҳаҳо анҷом дода мешавад. ҳамасола дар тоҷикистон 23 май ҳамчун рӯзи ҷавонони тоҷикистон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар донишгоҳи миллии тоҷикистон таҳти унвони нақши ҷавонон дар ҳимояи манфиатҳои миллӣ ҳамоиш баргузор гардид. дар тадбири мазкур роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон ва ҷавонону донишҷӯёни соҳибистеъдоду навовари донишгоҳ иштироку суханронӣ намуда саҳми ҷавонон дар пешбурди бахшҳои мухталифи кишвар назаррас арзёбӣ карданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бо баргузории як ҷамъомади тантанавӣ дар донишгоҳи миллии тоҷикистон устодону донишҷӯён ва кормандони ин муассисаи олии касбӣ аз рӯзи ҷавонон истиқбол карданд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ нахуст ректори донишгоҳ эмомалӣ насриддинзода дар ҳузури устодону донишҷӯён ва роҳбарону намояндагони сохторҳои давлатӣ кулли иштирокчиёнро ба муносибати ин рӯз таҳният гуфта нақши ҷавононро дар пешрафту шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол муҳим арзёбӣ намуд. зикр гардид, ки донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамчун муассисаи бузурги таълимӣ дар тӯли фаъолияти худ ба ҳазорҳо ҷавонони бонангу номуси миллат дониш омӯхта, онҳоро барои пешрафти иқтисодиёти миллӣ, ҳимояи марзу буми ватан, муаррифии миллат дар арзаи байналмилалӣ ҷалб намудааст. воқеан ҳам имрӯз ҷавонон ворисони арзандаи халқу миллат ва намояндагони имрӯзу фардои ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошанд. тавре ки маълум аст, пешрафт ва рушду нумӯи тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ва аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз мавқеи фаъоли ҷавонон вобастагӣ дорад. беҳуда нест ки аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ масъалаи кор бо ҷавонон ва беҳтар намудани сиёсати ҷавонон мавриди таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. қариб ки дар тамоми баромадҳояшон ва вохӯриҳошон пешвои муаззами миллат таъкид медоранд ки тамоми ташаббусҳо ва пешниҳодҳои ҷавононро дастгирӣ намуда барои дар амал татбиқ намудани онҳо шароитҳои мавҷуда ва заруриро фароҳам меоранд. мо ҷавонон имрӯз бояд шукрона аз соҳибистиқлолии кишвар намуда он имкониятҳо, он шароитҳои назаррасе ки барои мо аз ҷониби ҳукумати кишвар ва пешвои муаззами миллат фароҳам оварда ҳастанд, онҳоро самаранок ва оқилона барои рушду тақвият бахшидани нерӯҳои ақлонӣ, маънавӣ ва ҷисмонии худ истифода намуда сазовори ин халқу ин миллат бошем. ҳамчунин зимни тадбири мазкур нутихон аз иқдомоту дастгириҳои доимии ҳукумат нисбат ба ин қишри ҷомеа ёдовар шуда иброз доштанд, ки истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноил шудан ба дастовардҳои муҳим дар ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ, сиёсию фарҳангии ҷавонон нақши босазо гузошта ба ташаккули сиёсати давлатии ҷавонон ва тадриҷан фароҳам овардани имкониятҳои васеъи рушду такомули онҳо мусоидат намуд. ҳамин аст ки имрӯз ҷавонон бо азму иродаи қавӣ илму дониш ва касбу ҳунар меомӯзанд ва ба хотири ободию пешрафти кишвари маҳбубамон фаъолона саъю талош менамоянд.
имрӯз ҷавонони тоҷикистон бисёр ҷавонони саодатманд ҳастанд ба он хотире ки тамоми шароитҳои мусоид барои тарбия ёфтани онҳо ва солим ба камол расидани онҳо фароҳам оварда шудааст. Албатта набояд фаромӯш кард ки ин натиҷаи ин ҳама неъматҳо аз заҳмату талошу хизматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат шаҳодат медиҳад. имрӯз ҷавонони тоҷикистон дар ҳама соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ саҳми арзанда доранд, дар ҳама чорабиниҳои фарҳангию сиёсӣ фаъолона ширкат меварзанд. ана ҳамин фаъол будани ҷавонон, мавқеи фаъолона доштани ҷавонон дар рушду нумӯи ҷумҳурии тоҷикистон боиси он гардид ки пешвои муаззами миллат соли 2017-ро дар миқёси ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун соли ҷавонон эълон намуд. тазаккур дода шуд ки ҳукумати ҷумҳурӣ ҳанӯз аз оғози соҳиби истиқлолии кишвар бо дар назардошти аҳамият ва зарурати ташаккули сиёсати ҷавонон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатии ҷавононро қабул намуд ки ин иқдом нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи махсуси давлат ба наврасону ҷавонон мебошад. аз ин рӯ ҷавононро зарур аст ки ҷавобан ба ғамхорию дастгириҳои давлату ҳукумат бо илму дониши қавӣ, ақлу заковати зеҳнӣ, истеъдоду малакаи фитрӣ, иқдомҳои бунёдкоронаву ақидаҳои ҷолибисозанда, касбу ҳунари воло ва бо дарки баланди масъулияти инсонӣ ва ватандӯстиву хештаншиносӣ дар рушду инкишоф ва ободиву шукуфои ин сарзамини бииштосо саҳми бештар гузоранд, гуфта шуд дар ҳамоиш. бояд зикр намуд ки ҷавонон ҳамчун нерӯи бузургу пешбаранда бештар аз 60% аҳолии мамлакатро ташкил медиҳанд ва тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон ҳамчун яке аз кишварҳои ҷавонтарин муаррифӣ менамояд. кору пайкор ва фаъолияти рӯзмарраи ҷавонони мамлакат низ ба сину сол ва ҷӯшу хурӯши ҷавонияшон созгор аст ва онҳо ҳамарӯза дар пешбурди муҳимтарин самтҳои ҳаёти ҷамъиятӣ нақши арзанда мегузоранд. ин нукта дар ҳамоиши вилоятии рӯзи ҷавонон дар шаҳри хуҷанд таъкид карда шуд. дар маркази маъмурии вилояти суғд шаҳри хуҷанд рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. тантанаҳои идона бо роҳпаймоии ҷавонони фаъоли вилоят оғоз ёфта иштирокдорони роҳпаймоӣ аз назди маҷмаи тарихию фарҳангии Истиқлол то макони баргузории ҳамоиши идона назди театри давлатии масака мусиқавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ҳаракат намуданд. ҷавонон бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватани маҳбуб бо шиору овезаҳо ва парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷонибдорияшонро аз сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор дошта бо рӯҳии баланд рӯзи ҷавононро ҷашн гирифтанд. дар чорабинии идона ҷавонон донишҷӯёни муассисаҳои давлатии таълими олӣ ва миёнаву ибтидоии касбӣ, омӯзгорон, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кормандони ташкилоту муассисаҳо ширкат варзиданд. дар назди театри масака мусиқавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо паёми табрикотӣ рӯи саҳна омада ҳозирин ва дар симои онҳо кулли ҷавонони сарбаланди кишварро бо фарорасии рӯзи ҷавонони Тоҷикистон муборакбод намуд. таъкид гардид ки ҷавонони кишвар аз ҷумла ҷавонони вилояти суғд аз шароиту имконоти мавҷуда истифода бурда дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ, рушди босуботи ҷомеа ва татбиқи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти суғд нақши муҳим доранд, зеро ба ҷавонон чун ба нерӯи боэътимоди кишвар, такягоҳ, умед ва ифтихори давлату ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. ҳамчунин қайд гардид ки воқеан ҷавонон нерӯи созанда, қувваи пешбаранда ва ояндаи давлату миллат ҳастанд. имрӯз замоне фаро расидааст ки ҷавонон ҳамчун такягоҳи умедбахш беш аз пеш эҳсоси масъулият намоянд ва ҷиҳати пешрафти ватан, ҳимояи истиқлоли давлатӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ саҳмгузор бошанд. ҳамасола санаи 23 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи ҷавонони Тоҷикистон таҷлил мегардад ва ин санаро дар вилояти суғд низ бо таҷлил бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуда истоданд
و امروز چون که دیده سادیم بسیار راهپیمایی و چاره‌بینی‌های زیادی در ولایت سوق برای جوانان تشکیل شده است و امروز باعث خرسندی است که من نیز در این راهپیمایی با شکرگزاری از صلح و ثبات، امنیت و آسودگی اشتراک کرده ایستاده سهم خود را برای پیشروی تاجیکستان عزیز گذاشته ایستادم. دستگیری‌های پیشوای معظم ملت در سیاسی جوانان احساس می‌کنم و ما آینده کوشش می‌کنیم که تاجیکستان عزیزمان را گلگون شکوفا کنیم و چون که پیشوای ملت می‌گویند که تاجیکستان در دست جوانان است و ما حرکت می‌کنیم که با باوری پیشوای معظم ملت صاحب گرده تاجیکستان را باز هم سرسبز و خرم گردانده باشیم. من در بسیار اکادمی ها، در بسیار محفل ها و کارهای جمعیتی فعالانه اشتراک میکردم و همین دینه سزاواری استیپندی شهر خوجند کشیدم که این خیلی به من دستاوردی کلان می باشد. من از صنف هفتم سر کرده به ورزش مشغول میشم. من در کمانده والیبال مکتب ما اشتراک میکنم. ما کمانده خود داریم و در همین سال ما جای سوم رو اشغال کردیم در شهر خوجند. من میخواهم در آینده و اکونومیست شوم یا بوغالتر شوم در سایه اقتصادیات سهم خود را گذارم همین تاجیکستان را به پیش برم به ملت خود به خلق خود خدمت نمایم. ما جوانان وطن با ننگ و آر پیشوا را پیروی آینده دار اتحادی ما به نام پیشواست. با استقبال روز جوانان تاجیکستان با تشبث مسئولان агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар боғи ирами пойтахт чорабинии маърифатии фарҳангӣ доир гардид. дар ин чорабинӣ асосан хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи шаҳри душанбе иштирок доштанд ва ба онҳо тавассути гузарондани викторина роҳҳои мубориза бо воситаҳои маводи нашъовар нишон дода шуд. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи таъсисёбии агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии хонаи ҷавонон таҳти унвони тоҷикистон озод аз маводи нашъадор ва шиори ҷавонон бар зидди маводи нашъадор дар боғи ирами шаҳри душанбе чорабинии маърифатии фарҳангии викторина баргузор гардид. дар чорабинӣ кормандони агентие ва кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иштирок доштанд. мақсад аз баргузории он баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ, маълумотнокии аҳолӣ аз зарари истеъмоли маводи нашъовар, пешгирии омилҳои номатлуби нашъамандию нашъаҷалобӣ ва ҷалби ҳарчи бештари шаҳрвандон махсусан ҷавонон ба интихоби тарзи ҳаёти солим мебошад. бо мақсади роҳандозӣ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалии раҳмон ва амалӣ намудани нақша чорабиниҳо бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2021-2030 ва роҳандозӣ намудани ташвиқу тағриби тарзи ҳаёти солим, коҳиш додани сатҳи нашъамандӣ, мақомоти агентии маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз тасмим гирифтааст ки бахшида ба рӯзи ҷавонон ва рӯзи иди агентии чорабинии пешгирикунандаи зидди нашъамандӣ маърифатии фарҳангӣ дар боғи ирам викторина ташкил ва баргузор намояд. мақсади баргузор намудани чунин чорабинӣ баҳри болоравии маърифати ҳуқуқии ҷавонон ва дар арҷгузорӣ дар рӯҳияи ватандӯстӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ ва пеш аз ҳама пешгирӣ аз баъзе омилҳои номатлуби нашъамандӣ мебошад. дар викторина наврасону ҷавонон, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯён ва дигар хоҳишмандон иштирок карда ба саволҳои пешниҳодшуда ки асосан сиёсати давлатии ҷавонон, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва зарару оқибатҳои маводи нашъоварро дар бар мегирифт ҷавоб доданд. онҳое ки ба саволҳои пешниҳодшуда ҷавоби дуруст гардониданд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. با استقبال روزی جوانان تاجیکستان در نزد مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی ناحیه یوون میدانچه نوی ورزشی مورد استفاده قرار داده شد. در مراسم با استفاده دهی این انشاءات ورزشی مسئولان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه آن را تحفه ارزنده به نسل جوان و نورس معنی داد کردند.
дар солҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурӣ бо мақсади омода кардани мутахассисони касбӣ дар соҳаи тиб тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда коллеҷҳои тиббии наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. яке аз онҳо муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон ба шумор меравад. бо мақсади муҳайё кардани шароити арзандаи таҳсил барои донишҷӯён муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон таъмиру таҷдид карда шуд. коллеҷи мазкур бо технология ва дигар воситаҳои асосии соҳа муҷаҳҳаз гардонида шуда дар он аз рӯи ихтисосҳои гуногуни тиббӣ мутахассисони касбӣ тайёр карда мешаванд. ҳамзамон дар назди бинои коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон майдончаи варзишӣ ва ошхона бунёд карда шуд. минбаъд донишҷӯёни коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон дар симхонаҳои замонавӣ ва дорои шароити хуб таҳсил мекунанд. ин тадбири муҳим бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва роҳбарияти коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон амалӣ карда шуд. майдончаи варзишӣ ва ошхона барои донишҷӯёнро намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба истифода доданд. таъкид карда шуд ки майдони варзишӣ ва ошхона дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд карда шудаанд. намояндагон аз дастовардҳои муассиса ва лавозимоти илмомӯзии донишҷӯён ки дар саҳни муассиса ба намоиш гузошта шуд дидан намуданд. баромадкунандагон таъкид намуданд ки имрӯз ҷавонони мо бо азму иродаи қавӣ ва бо завқи баланд илму донишҳои муосирро аз худ намуда дар соҳаҳои гуногуни ҳаёти давлату ҷомеа ва ба хотири рушди кишвари маҳбубамон сайу талоши фаъолона доранд. бояд гуфт ки маҳз ҷавонони соҳибмаърифату боистеъдод қодиранд ки хазинаи илму фарҳанги миллати хешро ғанӣ гардонида ҳамчун ҳалқаи мустаҳкам дар занҷири маърифати наслҳо хизмат намоянд. ҷавонони дорои маърифати олӣ ва тафаккури созандаву ахлоқи ҳамидадошта метавонанд пайванди ногусастании наслҳои бо фарҳанги хешро зинда нигоҳ доранд. бинои муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон аз 4 ошиёна иборат буда 3 ошиёнаи он пурра таъмир корҳо дар ошиёнаи якум идома доранд. мувофиқи лоиҳа дар ҳар як ошиёнаи бино 35 симхона ва ҳуҷраҳои корӣ ҷойгир мебошанд. дар маҷмӯъ муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон 140 симхонаи умумӣ, ҳуҷраҳои корӣ, симхонаҳои фаннӣ, хоса, химия, физика ва фанҳои тахассусии бемориҳои дарунии акушерӣ, гинекологӣ, инчунин ҳуҷраи иҷрои дастамалҳо мавҷуд аст. маркази тестии коллеҷ низ дар ҳамин бино ҷойгир карда шудааст. ҳамаи симхонаҳо бо таҷҳизоту лавозимоти таълимӣ муҷаҳҳаз буда дарсҳои назариявиву амалиявӣ аз ҷониби омӯзгорони бо таҷриба гузаронида мешавад. дар муассисаи таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон майдончаи хурди варзишӣ, ошхонаи барҳаво ва таъмири муассисаи таълимӣ пурра бароварда шуданд. ҳадаф аз ин амалҳо барои ҷалби ҷавонон ба роҳ овардан ба варзиш ва таълими хуб гирифтан дар симхонаҳои барҳаво ва пурра ба истифода додани муассисаи таълимӣ бошад. майдончаи варзишӣ дар назди муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияи Ёвон бо мақсади ҷалби таваҷҷӯҳи донишҷӯён ба варзиш ва тарғибу ташвиқи ҳарчи бештари тарзи ҳаёти солим бунёд гардидааст. бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон як қатор омӯзгорону донишҷӯёне ки саҳми арзандаи худро дар рушду пешрафти муассиса ва иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои варзишӣ ва олимпиадаҳои фанҳои тахассусӣ гузоштаанд бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар шароити замони муосир баландбардоштани маърифати мафкуравии аҳолӣ аз масъалаҳои калидӣ дар роҳи тақвият додани худшиносии миллӣ ва дӯст доштани ватан ба ҳисоб меравад, зеро бархурди шадиди тамаддунҳо ва фарҳангҳо дар саросари дунё хатарҳои гуногунро ба миён овардааст ва бархе аз шаҳрвандон дониста ё надониста рӯ ба фарҳанги бегона меоранд ки ин ба бақои миллат хатар дорад. дар мулоқоти кормандони прокуратураи шаҳри Хуҷанд бо кормандони касбу кори гуногун ин шарҳ ба ҳамин масъалаҳо дахл карда шуд. дар толори корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обуканал бо мақсади шарҳу тавзеҳи мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 9 марти соли ҷорӣ бо фаъолон ва намояндагони ҷомеа ва ходимони дини мамлакат баргузор гардида буд, мулоқоти намояндагони прокуратураи шаҳри Хуҷанд бо ҷомеаи меҳнатӣ гузаронида шуд. дар мулоқот ёрдамчии калони прокурори шаҳр Фаридон Нуруллозода ва муфаттиши калони прокуратураи шаҳри Хуҷанд Кароматулло Низомзода баромад намуда доир ба моҳият, зарурат
зарурат ва аҳамияти мулоқоти хоси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон бо фаъолон намояндагони ҷомеа ва ходимони дин андешаронӣ намуданд. зикр гардид ки бунёди давлати демократӣ ва дунявӣ ки дар он тамоми ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон таъмин карда мешавад яке аз ҳадафҳои асосии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон мебошад. дар асоси конститутсия ва қонунҳои ҷории мамлакат аз ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди экстремизм амал мекунад ки қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқию ташкилии муборизаро бар зидди экстремизм дар ҷумҳурии тоҷикистон муайян мекунад. аммо имрӯз дар ҷомеа чунин қувваҳое пайдо шуданд ки мақсади онҳо ноором кардани вазъи сиёсӣ, халалдор намудани раванди сулҳу ваҳдат, вайрон кардани меъёрҳои ҳуқуқӣ, маҳдуд намудани озодиҳои шахсӣ ва ниҳоят дигаргун намудани сохтори давлат мебошад. ҳамчунин дар замони муосир ки пур аз тазод, мушкилот, ихтилофу зиддиятҳост, доирбаафзон ва густариши экстремизму терроризм ва дигар зуҳуроту падидаҳои номатлубу хатарафзо зиёд ҳарф мезананд. таъкид шуд ки мақсади асосии ҷамъомад аз амалӣ намудани арзишҳои миллӣ ва динӣ дастурҳои пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон оид ба анҷом додани хайру саховат, дастгирии ятимону бепарасторон, пешгирии ҳамроҳшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ аз ҷумла терроризму экстремизми динӣ, ҷоии қатъии қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва ҳидояти мардум ба роҳи пурсаодати зиндагӣ иборат буд. боис қайд аст ки пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон бо намудагони ҷомеа, ходимони дин ва фаъолон вохӯрӣ баргузор намуда, дар он масъалаҳои муҳими иҷтимоиро баррасӣ намуда, дастуру супоришҳои мушаххас доданд ки ҳар яки он аҳамияти бузурги тарбиявӣ дорад. аз ин рӯ моро зарур аст ки дастуру супоришҳои пешвои миллатро сармашқи кори худ дониста, насли навласро дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ тарбия намуда. прокуратураи шаҳри хуҷанд мин баъд низ корҳои ташвиқоту тарғиботу дар ин самт идома меёбад. иброз гардид ки сарвари давлат дар суханронияшон дурбинона ва дилсӯзона масъалаҳоеро мавриди баррасӣ қарор доданд ки аз баррасии дурусту мувофиқи онҳо тақдири имрӯзу ояндаи миллати тоҷик ва давлати соҳибистиқлоли мо вобастагии амиқ дорад. дар мулоқот масъалаҳои таҳдидовари фазои динии мамлакат, ифротгароӣ ва терроризми динӣ, таълими ғайриқонунии динӣ, ҳуруфот, таассуби динӣ, рафтори ғайриахлоқии муллоҳои фолбину ҷодугар, зиёдравӣ дар риояи маросими ҳаҷ ва умра, бегонапарастии фарҳангию эътиқодӣ, муносибати нодуруст бо қонунҳои миллӣ ва дуршавӣ аз мазҳаби аҷдодии имоми аъзам, гаравидан ба равияҳои гуногун, ноогоҳона истифодабарии телефонҳои мобилию шабакаҳои иҷтимоӣ ва ғайраҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. соли маърифати ҳуқуқи